15 август президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар кӯчаи Лермонтофи ноҳияи Синои пойтахт муассисаи таҳсилоти томактабии хусусии Марьямро мавриди истифода қарор доданд. Иттилоъ дода шуд ки бинои нави Кӯдакистон дар доираи нақшаи чорабиниҳои ободонӣ бахшида ба 35-солагии истиқлоли давлатӣ ва тадбирҳои созандаи роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе сохта шудааст. Сохтмони муассиса моҳи феврали соли 2023 оғоз гардида дар муҳлати 16 моҳ ҷавобгоҳ ба талаботи меъмориву шаҳрсозӣ аз ҷониби соҳибкори ватанӣ Исломҷон Муродов бунёд гардидааст. Дар вақти сохтмон зиёда аз 150 сокини маҳаллӣ бо кор таъмин гардиданд. Муассисаи тозабунёд аз 3 ошиёна ва таҳхона иборат буда барои 200 кӯдак пешбинӣ ва дар он барои инкишофи зеҳни кӯдакон аз худ кардани донишҳои замонавӣ ва машғул шудани онҳо ба бозиҳои гуногуни шавқовар шароити хуб фароҳам оварда шудааст. Ҳамаи ҳуҷраҳои таълимии боғча бо лавозими зарурӣ аз ҷумла мезу курсӣ ва ҳар гуна бозичаҳои кӯдакона таъмин буда омӯзиш дар он бо 3 забон тоҷикӣ, русӣ ва англисӣ сурат мегирад. Дар Кӯдакистони нав 30 парастор ва кормандони соҳаи педагогию маъмурӣ ва техникӣ ба кор таъмин шудаанд. ما بسیار خوشحال هستیم که امروز با اشتراک پیشوای معظم ملت محترم امامعلی رحمان باغچه کودکانه خصوصی مریم به استفاده داده شد. در مؤسسه ما تمام شرایط‌های ضروری برای تعلیم و تربیت کودکان موجود است. ما آموزگاران کوشش میکنیم که کودکان و نورسان را در روحیه وطن دوستی تربیت نماییم. در صحن حولی باغچه 6 ایوانچه، نقطه‌های بازی کودکان، هیکلچه‌های قهرمان‌های افسانه‌ای، فواره‌های زیبا و نظرربا و دیگر واسطه‌های دلخوشی ساخته شده است که به محیط این موضع زیبایی دیگر می‌بخشد. حدود مؤسسه همچنین با گل و درختان آرایشی سبزکاری شده است. طبق لایحه در این مؤسسه برای 10 گروه حجره‌های خواب، موسیقی، رقص، رسامی، همچنین حمام، تالار ورزشی و میدانچه بازی ساخته شده. در عرفه تجلیل از 34 سالگی استقلال دولتی همچون تحفه ارزنده به کودکان خوش‌طالع زمان صاحب استقلالی مورد استفاده قرار گرفت. миннатдории самимии худро ба ҷаноби олӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон мерасонем ки таваҷҷӯҳи зиёд ба соҳаи маориф дошта пайваста барои рушди ин соҳа саҳми арзанда мегузоранд, махсусан дар рӯҳияи худшиносиву худогоҳӣ ва ватандӯстӣ тарбия кардани насли наврасу ҷавон ба мо омӯзгорон пайваста тавсияву маслиҳатҳои муфид медиҳанд. махз иқдомҳои созандаи пешвои миллат моро водор ба он мекунад дар тарбияи насли наврас саҳми арзандаи худро гузорем. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аснои шиносоӣ бо шароити фароҳамшуда ба сифати корҳо баҳои баланд дода иброз доштанд ки таҳсилоти томактабӣ барои ташаккули қобилияти зеҳнии наврасон марҳалаи хеле муҳим ба ҳисоб меравад. таъкид гардид ки вусъати чунин иқдомҳои ватандӯстона метавонад дар самти иҷрои талаботи стратегияи миллии рушди ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 дар хусуси фарогирии ҳарчи бештари кӯдакон ба таҳсилоти томактабӣ нақш гузорад. ифтитоҳи Кӯдакистони замонавиро пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тӯҳфаи арзишманд номида ба соҳибкори ҳимматбаланд барои ин иқдоми наку арзи сипос карданд. аз мураббиён даъват намуданд ки бо истифода аз шароити мусоид кӯдаконро дар рӯҳияи ватандӯстӣ тарбия намоянд то онҳо дар оянда барои пешрафти Тоҷикистони соҳиби истиқлол саҳми арзишманди худро гузоранд.